неъматҳои табиии диёри биштосои мо боздид карданд. Дар намоишгоҳ даҳҳо намуди меваҳои тару тозаи Тоҷикистон, навъҳои гуногуни полезиҳо, меваҳои аз лиҳози таъму сифат беҳамто ба мисли ангуру меваҳои донадор, хушкмеваҳои босифат аз қабили мағзу бодом, мавизу писта ва меваҳои ситрусӣ ба маъраз гузошта шуда буд ва меҳмонони олиқадр ба ҳар як маҳсулоти ба намоиш гузошта шуда ва намудҳои гуногуни таомҳои миллии мо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуда, таъмашонро озмуданд ва ба сифати маззаи ҳар як маҳсулот баҳои баланд доданд. таври аснои шиносоӣ таъкид карда шуд маҳсулоти боғу токпарварони Тоҷикистон ва хушкмеваҳо ки шоми имрӯз намудҳои гуногуни онҳо ба намоиш гузошта шуд, аксаран маҳсулоти содиротӣ ба ҳисоб рафта. Кишвари мо омода аст бо давлатҳои ҳавасманди аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, созмони ҳамкории Шанхай ва дигар кишварҳо ҷиҳати таъмини маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ҳамкорӣ намояд. воқеан ҳам Тоҷикистон кишвари офтобрӯяву дорои неъматҳои бебаҳои табиӣ буда, маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаю хушсифат дорад ва дар ҷаҳон бо меваю сабзавоти аълосифат, хушкмеваҳо ва таомҳои лазизи миллӣ шӯҳрати беандоза касб намудааст. меҳмоннавозии анъанавии тоҷикон аз қадим хусусиятҳои хоси дӯстонаю самимияти баланд дошта. Тоҷикистон дар олам ҳамчунин бо таомҳои хушлаззати миллӣ маъруф аст. тавассути баргузории чорабиниҳои гуногун барои шинос кардан бо меҳмоннавозии тоҷикона, таъриху фарҳанг, маданияти бои миллати тамаддунофар, муаррифии имкониятҳои фарохи сайёҳӣ, ҳунарҳои қадимаи мардумӣ ва ҷалби шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ, табирҳои судманд андешида мешавад. дар бустонсарои шаҳрӣ сарони давлатҳо ҳамчунин ба дарахтони мевадиҳанда ва сояафкану ороишии боғчаи ҳудуди қароргоҳ ки аксараш аз ҷониби худи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз хориҷи мамлакат ворид ва шинонда шудааст, таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. таъкид кардан ба маврид аст ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ифтихори давлату миллати мо мебошанд, одатҳои олии меҳмоннавозии тоҷикона доранд ва ба расму оинҳои меҳмоннавозии мардумамон беандоза арҷ мегузоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо анъанаҳои олии меҳмоннавозии тоҷикона маҳбубияти хоса дошта, ҳар як меҳмони Тоҷикистонро самимона пазироӣ менамоянд. сарони давлатҳо ва дигар меҳмонони фахрӣ аз меҳмоннавозии гарми анъанавии тоҷикӣ ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зоҳир шуд, қаноатманд гардиданд ва бори дигар ба имконоту захираҳои фаровони кишвари мо дар самти истеҳсоли меваю сабзавоти хушсифат аз наздик шинос шуданд. меҳмонони олиқадр бо эҳсоси баланд ба табиати зебои Тоҷикистон ва таомҳои миллию меҳмондории тоҷикӣ шефта будани худро иброз доштанд. рӯзи гузашта дар шаҳри Душанбе бо иштироки раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дабири